дардноктарин ва сахттарин зиндони рӯи дунё. Ин зиндон ADX Florence ном дорад ва дар иёлоти Колорадои Амрико ҷойгир аст. Мардум онро Алкатрас дар Рокис меноманд. ADX махсус барои маҳбусони аз ҳама хатарнок сохта шудааст. Террористон, роҳбарони мафия ва одамоне ки ҳатто дар дигар зиндонҳо назоратнопазиранд. Ҳар як маҳбус дар ҳуҷраи хурди бетонӣ бо андозаи тақрибан 2 ба 3 метр қариб тамоми рӯз танҳо нигоҳ дошта мешавад, яъне 23 соат дар як рӯз. ҳуҷра чунон тарҳрезӣ шудааст ки ҳеҷ имкони фирор, ҳамла ба посбон ва ҳатто худкушӣ вуҷуд надорад. мебелҳо аз бетон сохта шуданд. тирезаҳо чунон танганд ки осмонро ҳам дуруст намебинанд. барои варзиш ба онҳо танҳо 1 соат вақт медиҳанд, ки он ҳам дар қафаси бетонӣ, ки ба ҳавлӣ бештар монанд нест, балки ба як қафасе барои парранда. ин зиндон аз соли 1995 фаъол аст ва то имрӯз ягон маҳбус аз он фирор карда натавонистааст. ба ҳамин сабаб онро зиндоне меноманд, ки асосан аз он баромадан ғайриимкон аст. аммо аз тарафи дигар созмонҳои ҳуқуқи башар борҳо аз шароити сахт ва танҳоии тӯлонӣ дар ин ҷо танқид карданд. ба гуфтаи онҳо ин тарзи нигаҳдорӣ метавонад рӯҳияи одамро пурра шиканад. ADX Florence зиндон аст, ки озодӣ дар он комилан маънои худро гум мекунад. агар мехоҳӣ боз ҳамин гуна видеоҳои ҷолибро бинӣ, пас ҳатман ба канали мо Фактҳо ТG обуна шав.